вобаста ба тағйирёбии вазъи ҳаво дар табиат бемориҳо низ бо шаклҳои гуногун зуҳур мекунанд. ҳамин аст ки дар ҳар фасли сол бемориҳои мавсимӣ ба организми инсон фишор оварда саломатии баъзеҳоро зери хатар мебарад. бо тӯлонӣ омадани зимистони имсола ҳанӯз ҳам дар баъзе оилаҳо зуком меҳмон асту бо омадани фасли баҳор бемории дигаре майли хуруҷ дорад. тамошобинони азиз, мо дар барномаи имрӯза ду бемориро мавриди пайгирӣ қарор додем. яке ҳасосият ва дигаре зуком. чун бо тӯлонитар омадани зимистони имсола бемории зуком низ ҳанӯз миёни мардум идома дорад ва бо омадани фасли баҳор бемории ҳасосият хуруҷ хоҳад кард. ин бемориҳоро чӣ гуна бояд шинохт, чӣ тавр пешгирӣ кард ва чӣ гуна бояд табобат намуд? барои пайдо намудани посухи ин суолҳо мо ба маркази саломатии шаҳрии рақами 1 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ташриф овардем. умедворем моро ҳамроҳӣ мекунед ва ба кулбори саволҳое ки атрофи ин бемориҳо дар зеҳни шумо тавлид мешавад посух мегиред. аз сарчашмаҳо аён аст ки фарзанди фарзонаи миллати тоҷик Абуалӣ ибни Сино на дар даст кор дошту на дар миён шамшер, аммо бо илму дониш ва таҷрибаву тавоноӣ ҳар бемориеро ки хуруҷ мекард сар мебурид. табибоне ки имрӯз дар беморхонаҳои кишвар ба фаъолият машғуланд дар пайравӣ ба ин хиратманди фозил талош мекунанд то дарди мардумро муолиҷа намоянду ба ҳар беморие даво ёбанд. вақте ба муассисаи давлатии маркази саломатии шаҳри рақами 1 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ворид шудем, сокинон дар назди табибон навбат мепоиданд. пизишкон ҳам талош мекарданд ба ҳар яки онҳо расидагӣ намуда омилҳои дардашонро пайдо кунанд. агарчи фасли баҳор меҳмони сарзамини мо гаштаво ҳаво моил ба гармӣ дорад, вале ҳанӯз ҳам бемории зуком баъзе аз сокинонро ранҷ медиҳад. сабабҳои тавлиди ин беморӣ дар чӣ аст ва аз кадом нишонаҳо шахс метавонад дарк намояд ки ӯ ба бемории зуком гирифтор шудааст? сабаби асосии хуруҷ кардани ин беморӣ дар натиҷаи аз гармӣ ба хунукӣ гузаштан. гармӣ ба хунукӣ гузаштан инчунин дар натиҷаи пайдошавии бодҳои зиёде ки бо гарду чанг мумкин омехта бошанд. инҳо метавонанд ки боиси хуруҷ кардани беморӣ шаванд. вақте ки шамолхӯрӣ ё ин ки зуком пайдо мешавад, дар беморон пайдошавии ҳарорати бадан, баландшавии ҳарорати бадан, сулфаи зиёд, рафтани оби бинӣ, хоришу сӯзуши гулӯ, сулфаи хушк ва метавонад инчунин сулфаи балғамдор дар беморон пайдо шавад. дарди сару дарди устухонҳои бадан метавонад ки дар беморон пайдо шавад. вақте ки ин пайдо мешавад ин аломатҳо, беморон метавонанд ки ба мутахассис зуд муроҷиат намоянд. тафовут гузоштан байни бемории зуком ё ин ки шамолхӯрӣ ё ин ки бемории диққи нафас асосият. вақте ки мутахассис мебинад, масалан дар вақте ки бемориҳои шадиди роҳи нафас пайдо мешавад, бемориҳои шадиди роҳи нафас якбора метавонанд пайдо шаванд ва боиси баландшавии ҳарорати бадан то 38.5 градус. бемории зуком бошад, вазнинтар пайдо мешавад, оҳиста оҳиста вазнинтар пайдо мешавад ва беморон метавонанд ки ҳарорати аз ин ҳам бала аз 38.5 то 39 балки то 40 ҳам метавонад ки дар онҳо ҳарорати бадан баланд шавад. ва ҳамин аломатҳое ки дар бемориҳои шадиди роҳи нафас пайдо мешавад ё ки ҳангоми шамолхӯрӣ пайдо мешавад, дар беморони зуком ин аломатҳои чӣ гӯем, аломатҳои заҳрулшавии организм бармало назар ба ин бармало ҳис карда мешавад.
вируси зуком ки маъмулан зуком номида мешавад қариб дар ҳама фасли сол вуҷуд дорад. ин як бемории сироятии мавсимӣ аст ки метавонад ба гулӯ, бинӣ ва баъзан шуш таъсир расонад. тавре табибон меафзоянд, дар натиҷа дард, таб, хунукии бадан ва хастагӣ ба амал меояд. миёни кӯдакону наврасон ҳам хуруҷи беморӣ зиёд аст. мутахассисон 4 навъи вируси зукомро муайян намуданд ки одатан одамон ба ду намуди он бештар гирифтор мешаванд. агар навъҳои зуком А, Б, С ва Д бошад, мардум ба вируси А, Б-и он зиёдтар мубтало мегарданд. шиддати бемории зуком одатан аз 5 то 7 рӯз идома пайдо мекунад, вале хастагие ки дар натиҷаи вирус ба амал меояд, метавонад тӯлонӣ бошад. сабаби ивазшавии шакли беморӣ акнун дар натиҷаи мумкин бошад ки аз ивазкунии штаммҳо дар натиҷаи бо дигар ҳайвонот, мисол ҳайвоноте ки мисол ин вирусе ки дар организми одам дохил мешавад, мумкин аст ки дар натиҷаи аз дигар ҳайвонот, дар ҳайвонот метавонанд ки штамми худро тағйир кунанд, ё ин ки аз ҳайвонҳо ба одам мегузарад, мумкин сабаб ҳамин бошад ки ҳаминро дар натиҷа штамми худро тез тағйир менамояд ва боиси вазнитар ё сабуктар гаштани бемориҳо дар байни аҳолӣ мегардад. чӣ хеле ки мо мушоҳида кардем дар рӯзҳои ахир, якбора гармшавӣ ва хунукшавии ҳаво дар ҷумҳурии мо ба назар расид ки баъзан рӯзҳо гарм шуду, баъзан рӯзҳо барфу борони хунук борид ки ин ҳам боиси ба авҷгирии ин беморӣ оварда аст. мушоҳидаҳо нишон дод ки имсол дар аксарияти шахсоне ки бемор гаштаанд, ба фикри ман имсол беморони зиёд набуданд, вале бисёр бемороне буданд ки дар оилаҳо баъзан дар баъзан оилаҳо ҳатто тамоми ҳамон оиларо фаро гирифта буд ва ин ба шакли вазнинтар гузашта буд ки беморон якбора ҳарорати баланд, чӣ хеле ки гуфтем хоришу сӯзиши гулӯ, беҳолии умумӣ, беҳолӣ зиёдтар дар беморон дида шуд, ҳарорати баланд дида шуд бештар ва дардҳо дар буғумҳо, дастҳо, сар, умуман дарди устухонҳои бадан бисёр ба мушоҳида расид. ҳангоми табобат чӣ мо ҳамон доруҳои асосан доруҳои истифода кардем ки боиси паст кардани ҳарорати бадан, масалан инчунин ғарғара кардани гулӯ бо маҳлулҳои намакҳо ва сода истифода кардем. инчунин ба беморон тавсия дода шуд ки хонаҳои хоби худро зуд бо маҳлули антисептикии хлордор тамиз намоянд. инчунин ҳамон ашёе ки истифода менамуданд, инчунин ба онҳо тавсия дода шуд ки дар гармхонаи худро гарм нигоҳ доранд ва агар вобаста ба аломатҳое ки дар бемор пайдо шуд, мумкин ки ё баъзе доруҳоеро тавсия намудем ки боиси суст кардани аломатҳои ҳамон беморӣ, масалан бисёртар доруҳое ки зидди вирусӣ буданд, ҳамонҳо истифода бурд. тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, бемории зуком ҳамасола бо шаклҳои нав хуруҷ мекунад. фишораш то рафт зиёдтару табобаташ мушкилтар мегардад. тағйир ёфтани шакли беморӣ ва шиддат гирифтани суръати он ҳам сокинонро нигарон мекунаду ҳам табибонро ба ҷустуҷӯҳои бештар водор месозад. аммо саволе дар зеҳн тавлид мегардад ки сабаби сол аз сол қавитар шудани беморӣ дар чӣ бошад ва вақте зуком бар ин бемориҳо шакли худро пайваста дигар месозанд, дар худмуолиҷакунии мардум хатаре ба миён меояд. зеро баъзан ба назар мерасад ки идае аз сокинон барои коҳиш додани шиддати беморӣ донистаҳои худро истифода мебаранду бидуни ташхис табобат ёфтан мехоҳанд.
аксаран мардуми мо ки худмуолиҷа мекунанд, худмуолиҷа дар ин бемориҳо асосан ягон таъсири манфиам қариб ки намерасонад, барое ки аксарият аз ин бемориҳо мардуми мо худ огоҳ ҳастанд. агар гӯем ки ҳамин доруҳои табшикан, ҳамин ғарғара кардани гулу, нӯшидани чойҳои нӯшокиҳои гарм дар ҷумҳурии мо чӣ хеле ки медонем лимон зиёд аст, асал зиёд аст, аз инҳо онҳо истифода мебаранд. Асосан мо мушоҳида мекунем ба ғайр аз доруҳое ки боиси паст кардани ҳарорати бадан истифода мешавад. дигар мардуми мо асосан баъд худмуолиҷа зиёдтар дар самти ҳамин бемориҳои шадиди роҳи нафас қариб ки истифода намекунанд. агар истифода кардани бошанд аз ягон маҳлули антибиотикҳо аз пеши худ ё ин ки аз доруҳои зидди вирусӣ, онҳо ҳатман асосан ба духторон муроҷиат менамоянд. барои пешгирӣ намудани ин беморӣ асосан мо тавсия медиҳем ки ҳамин либосҳое ки мавсимӣ истифода мешавад, аз онҳо сари вақт истифода баранд. либосҳои мавсимӣ бештар масалан барои дар байни кӯдакон ки зиёд агар ин беморӣ ба назар расад, бояд кӯдаконро бо либосҳои ғафс ҳангоми рӯзҳои хунук истифода намоянд. инчунин дар рӯзҳое ки гарду чанг зиёд мешавад, махсусан ҳоло гарм ки шавад, бо гарду чанг зиёд мешавад, боз метавонад ҳамин беморӣ хеле ки гуфтед беморӣ махсусан ҳассосияти аллергик ки зиёд шавад дар байни мардум, бояд ки шахсоне ки ба ин бемориҳо зуд гирифтор мешаванд, бояд ки аз ниқобҳо истифода баранд. ҳам аз ниқобҳо истифода баранд, ҳам аз ҷойҳое ки махсусан дарахтон ё гарду чанг зиёд аст, бояд ки аз истифодаи боду ҳавои онҷо канораҷӯӣ намоянд. беҳуда намегӯянд ки ҳар кас табиби худаш пеш аз ҳама худаш аст. на ман табиби ягон кас шуда метавонем, на дигар кас. фақат як сабабгор ҳастем. бояд ки ҳар шахс бояд барои солимии организми худ бояд пеш аз ҳама мубориза барад. сари вақт ҳар як аломатҳое ки пайдо мешаванд, бояд ба табиб муроҷиат кунанд. ҳар бемориро сари вақт албатта табобаташ хуб ва имконпазир аст ва сабук аст. воқеан тавре мутахассис афзуд, саломатии ҳар кас дар дасти худи уст. бо истифода аз тавсияҳои пешниҳодшуда мумкин аст дар пешгирӣ ё сабуктар гузаштани беморӣ мусоидат намуд. тез дастҳоро бо собун шустан. дар як рӯз 2-3 маротиба рӯбучини хона бо ҷоруби намнок. риоя намудани беҳдошти шахсӣ. ҳангоми сулфа ё атса даҳонро бо рӯймолча пӯшидан ва сари вақт ҳозир шудан ба назди табиб метавонад ба пешгирӣ ва осон гузаштани беморӣ сабаб шавад. зеро ин гуна бемориҳо ба оҳистагӣ хуруҷ карда шахси гирифторашро баъзан аз пой меафтонад. бемории дигаре ки табобаташ баъзан давом пайдо мекунаду мушкилиро ба вуҷуд меорад, ҳассосият ба фаҳмиши мардум ё ба истилоҳ аллергия аст. тамошобинони азиз, тавре ба мову шумо маълум аст, дар баробари бемории зуком, бемории дигаре ки ба мардум то андозае фишор меорад, бемории ҳассосият аст. чун гуфтем, бо омадани фасли баҳор хуруҷи ин беморӣ авҷ гирифтанаш имкон дорад. ба ҳамин хотир мо ҳоло ба назди табибе медароем ки мутахассиси ин бемориҳо аст ва талош мекунем ба саволҳое ки атрофи ин беморӣ тавлид мешаванду барои мардум то андозае метавонанд кӯмак расонанд посух бигирем. ин беморӣ низ мавсимӣ буда, хуруҷаш дар фасли баҳор бештар афзоиш меёбад.
огоҳ будани одамон аз нишонаҳои бемории ҳасосият ниҳоят зарур аст, зеро баъзе нишонаҳои он ба зуком шабоҳат дорад, масалан хориши гулӯ, рафтани оби бинӣ ва атсазанӣ. баъзан одамон бо мушоҳидаи ин аломатҳо бемории худро зуком фикр карда аз антибиотикҳо истифода мекунанд ки дар натиҷа ҳасосият ё аллергия қувват гирифта табобаташ мушкилтар мегардад. ин андешаи худи табибон аст, яъне сари вақт табобат нагирифтану решаи бемориро хушк накардан метавонад ба он сабаб шавад ки ҳасосият ҳар баҳор аз нав авҷ гираду хуруҷ кунад. фасли баҳор сар шуд, фасли шукуфтанҳо ин яке аз сабаби асосии аллергия мебошад. ин беморӣ дар фасли баҳор барои он зиёд мешавад ки мо гуфтем аллергия ин комплекси антиген ва антитела мебошад. антителаҳо дар организм пайдо мешаванд, дар хуни одам ҳаст. антигенҳо ин маводҳое ки дар берун пайдо мешаванд. мавсими барои он ки ҳамин гулҳое ки орошоӣ ҳастанд, гулҳое ки мисол аз дарахтони меваҷот пайдо мешаванд, вақти гардолуд шавӣ чанги онҳо ба димоғи на ҳама шахсиятҳо метавонад ки расад ва пас аз антигенҳо ба расидани луопардаи бинӣ дар онҳо дар организм ҳасосият пайдо шуда, дар онҳо буҳрон пайдо мешавад, криз пайдо мешавад, миқдори антителаҳо бисёр истеҳсол мешаванд. бинобар ҳамин дар ин одамҳо дар фасли баҳор инчунин дар фасли тирамоҳ ҳам аллергия дида мешавад. сабаби асосияш метавонад ки ирсият, дуюм маводҳои хӯрокворӣ, хеле ки ба шумо ҳаматон маълум ҳозир маводҳои хӯрокворӣ ки тез тайёр мешавад, дар дохили онҳо компонентҳои рангаш сурх, рангкунанда чӣ кор мекунанд, пайваст мекунанд. инчунин метавонад ки маводи доруворӣ сабабаш бошад. газидани магаз метавонад сабаб шавад. инчунин маводҳои химиявӣ, хокаҳои барои шустани либос дар байни занҳо, дар байни духтарони ҷавон истифодаи маводҳои косметикӣ, ин миҷаи дароз ё ки рангу бор намудани мӯи сар ё ки фиристондани маводи доругӣ барои ҷавон намудани пӯсти рӯй, ино метавонад сабаби асосӣ шуданаш мумкин. инчунин метавонад ки дар хона будани ҳайвоноти хонагӣ, мисол ба мо маълум ки ҳайвоноти хонагӣ мисол гурбача, паррандаҳо метавонад ки шавад. инчунин ба хунукӣ ва гармии табиа метавонад ки аллергия шавад. аллергия дар организм баъд аз таъсири он метавонад ки ҷавоби ҳасосият якбора шавад. ин бисёртар ҷавоб дар вақти гузарондани тақризҳои дохили мушакӣ, дохили варидӣ метавонад шавад. метавонад ки ҷавоби аксуламал дар муддати якчанд шабонарӯз шавад. барои ҳамин аз ҳамин сонияҳои мувофиқ истифода бурда ман гуфтаниам ки ба ҳамшираҳои тиббӣ, ба аҳли оилаи хонавода ки дар хона гузарондани ягон тақриз на дохили мушак, на дохили варид гузарондан мумкин нест. агар сахт ба он эҳтимолият лозим бошад, агар дар ҳама марказҳои саломатӣ, дар бонгоҳҳои тиббӣ навбатдор ҷойгир мебошад, метавонанд ки аз он ҷо истифода баранд ё метавонанд ки ба табиби оилавӣ ва ҳамшираи оилавӣ муроҷиат кунанд. онро ба қонунан бо сумкаи зидди ин беморӣ рафта дар хона ин тақризҳоро чӣ кор мекунад, мегузаронад. барои ҳамин боз як бор таъкид мекунам ки дар хона гузарондани ҳамин тақризҳо тамоман ин нодуруст мебошад. аломатҳои асосӣ агар дар системаи нафас гирем, агар ин омадани луоби бинӣ аз бинӣ ва хориши бинӣ ки ин сабаби бениҳоят хоридани бинӣ ва агар дар кӯдаки майда бошад, агар дигаргун шудани рафтори кӯдак, дигаргун шудани хоби кӯдак шуданаш мумкин.
дар одамҳои калонсол сабаби дамкӯтоҳӣ ё ки дигаxe мегӯем одишка, ки ин сабаби ин аллергия метавонад ба диққи нафас ё бронхиали астма чӣ кор кунад биёрад. ҳасосият ё аллергия метавонад аз вокуниши организм ба маводи доруворӣ, ғизо ва либос ба вуҷуд ояд. қайд бояд намуд, ки ин мавод наметавонад ба як гурӯҳ таъсири якхела расонад ва ё безарар бошад. дар ин сурат бояд эҳтиёт намуд. бештари одамонро вохӯрдан мумкин аст, ки онҳоро аллергияи мавсимӣ азият медиҳад ва ҳатто дар чангу ғубор низ худро нороҳат ҳис карда оби бинӣ ва чашмонашон ҷорӣ мешавад. барои ин ба духтури аллерголог муроҷиат кардан муҳим аст ва дорӯҳои рафткунандаи ин бемориро саривақт истеъмол намудан муфид мебошад. шахсе ки худаш ҷавон духтароне ки худашон ба ягон чиз аллергия дорад, ҳангоми ба чунин утоқҳо, ба ин хел кабинетҳо, ба ин хел утоқҳо муроҷиат кардан, бояд худаш ба духтур гуфтанаш лозим аст, ки ман аллергия ба маводи чӣ дорам, доруворӣ дорам. ин ба аворизи ин беморӣ ва дарозумрии ин шахс чӣ кор мекунад, таъсир мекунад. инчунин метавонад аломати клиникӣ ба монанди қайдкунӣ, рафтани дарунравӣ метавонад, дар шикам шуданаш мумкин. инчунин метавонад ки дар пӯст баромадани бусуротҳо, варамии лабу дасту рӯй, варамии рӯй ки сабаби нафастангӣ шуданаш мумкин. дар хуни одам антителаҳо ҳастанд, дар рӯй аллергенҳо ҳастанд. вақте ки онҳо ҳардуяшон вомехӯранд, дар организм пайдо мешавад реаксия антитела ва антиген, ки ин сабаби асосии анамин ҳассосият шуданаш мумкин. инчунин исбот кардааст, ки ранги сурх, маводҳое ки сурх, ин хӯрокҳои рангаш сурх, себи сурх, анор, машруботе ки рангаш сурх ҳастанд, инчунин маводҳое ки ҳозир баромадаги энергетико, рангаш қаҳваранг, сурх, ба инҳо ҳам ҳассосият зуд ва тез пайдо мешавад. ёрии аввалини тиббӣ ки дар хона ҳангоми пайдо шудани ҳассосият ҳар шахс бояд донад. дар ашёҳои пластмассӣ обро ях карда дар яхдон бояд монад. ҳангоми пайдо шудани гузарондани ягон тақриз ва пайдо шудани ҳассосият бояд мондани ях ба ҳамун ҷое ки мо чӣ кор кардем, тақризро чӣ кор кардем, гузарондем. дуюм вазифаи оила даъват намудани табиби оилавӣ, ёрии таъҷилӣ ва дуруст додани дархост. шахсе ки ҳассосият дорад бояд дар пеши табиби оилавӣ бояд ки дар қайди диспансерӣ истад, дар як сол 4 маротиба аз қайди диспансерӣ мегузорад ва машварати мутахассис аллерголог мо онро мегузаронем ва шахсе ки аллергия дорад бояд паспорти аллергӣ доштанаш доргир. бар ҳар ҷое ки муроҷиат кард бояд ин паспортро пешниҳод кунад ва донад ки дар кадом мавод, дар кадом чӣ ин шахс чӣ дорад, ҳассосият дорад. ин вазифаи муқаддаси ҳар шахсе ки аллергия дорад. худ табобаткунӣ тамоман дар ин беморӣ рад аст, манъ аст. ҳасосият танҳо хоси калонсолон набуда дар кӯдакон низ дида мешавад. чун кӯдакон ба ҳар ҷойҳо даст мерасонанду ашёи гуногунро ба даҳон мегиранд ё онҳоро ҳашароту ҳайвони заҳрнок мегазад, вокуниши организм дар пӯст зоҳир гашта аломатҳои бемории ҳасосият ба вуҷуд меояд. дар ҳар кӯдак ҳасосият метавонад ба таври гуногун зуҳур кунад. масалан дар баданаш хоришак пайдо шавад, сару рӯй ва тамоми баданаш варам кунад, табларза азият диҳад ё нишонаҳои дигар ба вуҷуд ояд, зуд ба табибон муроҷиат намудан лозим. ба ҳамин хотир огоҳ будани волидон, хусусан модарон, аз баъзе қоидаҳо ки сабаби пешгирии ҳасосият миёни кӯдакон мегардад ба манфиат хоҳад буд.
дар кӯдаконе ки баъд аз 6 моҳа мо маводҳои ғизогиро илова мекунем, ба онҳо аз себи рангаш кабуд мо чӣ кор мекунем? Истифода мебарем. дар кӯдакони синну соли то 5 сола маводҳои аз асал тайёр карда шуда, инчунин клубника, бози моҳи май шавад, мо клубника, инчунин чизҳои боддор, лӯбиёи сурх мисол, инро оста мо бояд ки дохили организм кунем. барои ҳамин якум хӯрогаи иловае ки аз он модар дар хона ба кӯдак ғизои иловагӣ ворид мекунад, себи рангаш кабуд ва ноки рангаш чи аст? Кабуд аст. баъд оста дигар маводҳоро мо чӣ кор мекунем? Ба кӯдак ворид мекунем. инчунин гуфтан ҷоиз аст ки ба шири модар ва оби табиӣ ҳассосият дида тамоман намешавад. дар кӯдакони синну соли то 6 моҳа ҳассосият мешавад ба маводҳои ширҳои сунъие ки онҳо чӣ кор мекунанд? Истифода мебаранд. барои ҳамин ҳамчун мутахассис ман гуфтаниам ки ҳар модар бояд то 6 солагӣ 24 моҳи аввали ҳаёт бояд ки ба кӯдак ҳатман шири диҳад, лекин 6 моҳи аввал ин вазифаи муқаддаси ҳар зан мебошад ки то 6 моҳагӣ беғайр аз шири модар дигар ягон маводи ғизогӣ додан мумкин нест. дар аввали суҳбат ман ба шумо гуфтам ки сабаби асосия метавонад ки ирсият бошад. агар дар падару модари кӯдак ирсият ба ягон маводи доруворӣ бошад, дар оянда аз 4 кӯдак дар як кӯдак метавонад ки ирсият ба ягон маводи доруворӣ шуданаш мумкин. метавонад ки аз рафи хоб истифодаи болуштҳои аз пар тайёр карда шуда, барои мо ба кӯдакҳо до синни соли 5 солагӣ истифода мебарем болуштҳои синтепон ё пахтаи оддӣ истифода мебарем. рӯйпӯши ҷойгаи кӯдак бояд аз матои пахтагин бояд бошад. инчунин ҳангоми шустушӯи либосҳо истифодаи маводҳои химикӣ, хокаҳои химикӣ барои мо бар кӯдак, ҳар оилаи солим бояд хокаи ҷомашӯӣ барои кӯдак, дар рафи ҷомашӯии мо бояд барои кӯдак як намуд хока ки барои кӯдак навистагӣ аст. барои дигарон метавонем ки аз хокаи шустани ба ҳама истифода барем. инчунин маводҳои гигиенӣ, мана ҳозир баромадааст ба русӣ гӯем влажни салфетки. модарон, одамони калон ин влажни салфетка ҷои худаш истифода бариш дорад. дар ҷое ки об нест, мо онро метавонем чӣ кор кунем? Истифода барем. барое ки дар влажни салфеткаҳо ҳозир бӯй атир мекунад. пок кардани ковокии бинӣ рӯи кӯдак метавонад ки аллергия диҳад. дар хона истифода бурдани маводҳои гул. агар дар хона дар ҳеҷ кас аллергия набошад, истифодаи гулҳои хонагӣ ороишӣ, на гулҳое ки дар боғ бояд рӯянд, бисёр оилаҳо дар хона онро мемонанд. инам метавонад ки сабаби чӣ шавад? Аллергия шавад. метавонад ки аллергия инчунин ба чанги китобҳои кӯҳна метавонад ки касбу кори ман ба ҳассосият биёрад. мисол касби кори ман худам ороишгар бошам, агар метавонад ки ба маводҳое ки ман ҳар рӯз ба он сару кор дорам ба он чӣ кор кунад? Аллергия биёрад. барои ҳифзи организм аз хуруҷи бемориҳо, хусусан зукому ҳассосият, масунияти баланд лозим. яқин аст ки барои баланд намудани масуният, ғизои солим пеш аз ҳама сабзавоту меваҷот ба дард мехӯрад. зеро таркиби меваю сабзавот аз витаминҳо бой буда вазнро мӯътадил месозанд ва дар мустаҳкам намудани устухонҳои бадан таъсир мерасонанд. ба ин хотир табибон ҳушдор медиҳанд ки аз маҳсулоти серғизо бештар истеъмол шаваду сокинон аз истифодаи таомҳои мушкилҳазму тезтайёршавандаи сарироҳӣ худдорӣ намоянд. истеъмоли ғизои солим албатта ки якум дараҷа ин масуниятро баланд мекунад.
خب تحقیقات نشان میدهند که 75% مسئولیت از غذای سالم عبارت است. یعنی تنها 25% از مشغول شدن به ورزش است و یعنی که نفرانی که غذای سالم استعمال میکنن البته که این شخصا دیر بیمار میشن یا که عموما بیماری موسمی را گرفتار نمیشوند و خود غذای سالم چی است؟ یعنی غذای سالم این غذایی را میگن که محصولات از جهت اکولوژی تازه میباشد، یعنی کارکرد شدگی نیست و این هم باشد محصولات های شیری داخل میشود. خب محصولات های گوشتی، میوگی ها، خب یعنی سبزیجات ها داخل میشود و این چنین دانگی ها، غله‌دانه ها همه اینها داخل میشود. خب غذای ناسالم چی است؟ اون محصولاتی که یعنی کارکرد شده است، به مانند من همون محصولات تست تیار فست فود، یعنی که خب ببینید که چقدر هم زیاد است در کوچه قندها، زیاد استعمال شکلات ها، شیرینی ها و این چنین نوشاکی های گازدار که اینم باشد به غذای ناسالم داخل می شود. یعنی شخصان باید که از در حالت برای خواهند که مسئولیتشان بلند شود حتما باید غذای سالم استعمال کنند، رژه خوراک رعایت کنند. خب و این چنین رژه خوب نیست تاثیر میکند و باز یک عامل دیگر هست که این استرس، یعنی دور بودن از استرس که این هم باشه در نوبت خود مسئولیت رو پس میکند. дар баробари калонсолон ҳамчунин миёни кӯдакону наврасон ҳам ин бемориҳо хуруҷ доранд. барои онҳо чӣ тавсияҳо дода метавонед? кӯдакону наврасон бояд бештар кадом навъи таомҳоро истеъмол намоянд? барои кӯдакон бошад, яъне ки кӯдакон то синни 3 сола умуман бояд ширинӣ истеъмол накунанд. лекин бинед ки бисёри кӯдакон ҳамин таваллуд ки шуд, яъне ки ҳатто дар синни ширхӯрӣ ҳам ба онҳо чӣ метиҳанд? ширинӣ, қанд чой на бо чой ҳамихел зиёд метиҳанд ки ин яъне ки то синни 3 сола ба кӯдак бояд ки ширинӣ додан лозим нест, ки хусусан ҳамин ширинӣ ҳассосиятро зиёд мекунад و این چنین مسئولیت رو پس میکنند و کودکان و نورسان که یعنی که ارگانیسمشون در حالت انکشاف یابی ارگانیسم است و بسیار که فعال هستند، البته که با کودکان غذای سالم در کار است. محصولات شیری زیاد استعمال کنند، این چنین میوگی ها و از میوه و سبزیجات های وطنی محلی خودمون باید زیاد استعمال کنند. این چنین رعایت کردن همون رژه خوراکی گفتیم. البته نهاری یعنی که باید استعمال کنند نصف روزی و بگونی. هست نورسانی که نهاری نمیخورن، یعنی که در حالتی که نهاری استعمال نمیکنن، در نهاری خوراک نمیخورن، مسئولیت نیز پس میشود. یعنی که این هم سبب شده میتوند و میتونه یا که از کوچه همون گفتیم تست تیار و فست فود ها زیاد میخورن، کوچه قند ها زیاد میخورن که این البته که غذای ناسالم است. یعنی برای کودکان نورسان من همچون طبیب تشکل تغذیه سالم توصیه میدم که تنها غذای سالم استعمال کنند و البته که باید والدین این رو نظارت کنند، یعنی مبلغ ندهند برای کودکان نورسان. البته که اونا رفته چیکار میکنن؟ همون شیرینی و همون یعنی که تست تیار و غذای ناسالم استعمال میکنن. کلانسالان و کودکان که اینها نازکتر، یعنی که مسئولیتشون نسبت جوانان دیده نازکتر است، یعنی که اینها بسیارتر نیاز دارن به نگاهوبینی درست، یعنی غذای سالم، همون استعمال غذای سالم البته و چیزی که گفتم دور بودن از استرس که اینم یعنی که وقتی در حالتی که مسئولیت بلند باشد البته که شخص زود به بیماری گرفتار نمی شود و محصولات یعنی که ویتامین هست، ویتامین هایی که به مانند ویتامین S که اینها در ارگانیسم ذخیره نمی شوند و استعمال آنها همه روزه ضرور است که اونها رو باید همه روزه استعمال کردن در کار. با غذای سالم این چنین کبوتی ها نیز داخل می شود که استعمال کبوتی ها بسیار هم به ارگانیسم فایده دارد، خصوصا در فصل بهار و تنها شخص باید داند که از همون یگان نمود کبوتی یا که علف حساسیت نداشته باشد.
дар ҳолати ҳассосият будан мавҷуд будан яъне ки истеъмол бояд накунад. Дар ҳолате ки яъне ки ҳассосият надорад метавонад ки ҳама рӯза истеъмоли кабутиёро истифода барад, яъне ки дар ғизо кабутӣ бисёр ҳам фоиданок аст. саломатӣ сарвати бебаҳоест ки ба ҳеҷ қимат наметавон онро харидорӣ кард. На ҷое фурӯхта мешаваду на аз ҷое муфт ба даст меояд. аз ин рӯ дар ҳаққи худ ғамхорӣ зоҳир намудану саломатиро эҳтиёт намудан ба манфиат аст ва дар солимии оилаву ҷомеа мусоидат мекунад. илм ҳам исбот кардааст ки табиби ҳар кас худи уст. тамошобинони азиз, худи шумо андеша ва тавсияи табибонро дар мавриди бемориҳои зуком ва ҳассосият дидед ва тамошо кардед. бовар дорем ки аз маслиҳат ва тавсияи табибон истифода мебареду нисбат ба саломатии худ ғамхорӣ зоҳир мекунед. бо телевизиони илм ва табиат бошед. то вохӯрии навбатӣ.